баҳмаёнҳое ки ин лаҳзаҳо моро аз озодӣ видео тамошо доранд ва мунтазири сархатҳои хабарҳои муҳими тоҷикистону ҷаҳон ҳастанд. Шалои Гулхоҷа ҳастам, чун ҳамеша соати 10 ба вақти Прага дар хидмати шумо азизон ва ҳамин ҳоло дар Русия соат 12 аст ва дар душанбе бошад соат 2 ва бо сипос аз он ки моро тамошо дореду фаромӯш накунед баъд аз 3 соати дигар бо мавзӯъҳои муҳими рӯз ман шуморо дар барномаи хабарии радиои Озодӣ мунтазирам ва дар ин барнома қисмате аз барномаро мо бо наворҳои шумо корбарони радиои Озодӣ таҳия кардаги ҳастем ва аз ҳамин хотир фаромӯш накунед ва дар барнома ҳамроҳи мо бошед. Раиси ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт рушди мунтазами равобити Тоҷикистону Русия дар сиёсати хориҷии кишвараш мавқеи вижа дорад. Эмомалӣ Раҳмон ин матлабро рӯзи 5 феврал дар мулоқот бо Сергей Лавров, вазири умури хориҷии Русия баён дошт. Оқои Лавров бо сафари расмии дурӯза дар Душанбе қарор дорад. Ба итилои дафтари матбуоти Раисати ҷумҳурии Тоҷикистон дар мулоқоти Эмомалӣ Раҳмон ва Сергей Лавров масоили вобаста ба ҳамкории дуҷониба ва бисёрҷонибаи ин ду шарики стратегӣ баррасӣ шудааст. Ҳамкорони мо дар Душанбе ин мулоқотро пайгирӣ доранд ва тафсилоташро дар барномаи хабарӣ бароятон пешниҳод хоҳем кард. Каромат Шарипов, як фаъоли ҳуқуқи муҳоҷирон ки моҳи декабри соли 2017 аз Русия ихроҷ шуда буд, бо истифода аз сафари вазири корҳои хориҷии Русия ба Тоҷикистон талош дорад бори дигар таваҷҷӯҳро ба қазияи худаш ҷалб намояд. ӯ аз ҷумла дар изҳороташ иддао дорад ки як сабаби аз Русия ихроҷ намудани ӯ ва ҳамин гуна аз шаҳрвандии он кишвар маҳрум карданаш ба он бастагӣ дорад ки ҳамчун ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон фаъолият мекард. ҳарфҳои бештар аз инро шумо имкон доред аз забони худи Каромат Шарипов дар барномаи хабарӣ бишнавед. Хуб, ин мавзӯест ки шумо бинандагони азиз зиёд дар ин бора аз мо суол мекунед. Манзурам сарнавишти Каромат Шарипов аст. Барои оҳан пора рафт, аммо ҷисмаш пора шуд ва ё ҳалокати як ноболиғ дар майдони машқгоҳи пойгоҳи низомии 201 Русия дар Лоҳур. Пайвандон мегӯянд хонандаи ҳалокшуда аз камтаҷрибагӣ дар пайи таркиши тири кӯҳнаи гранатомет ҷонашро аз даст дод. Майдони машқгоҳи Лоҳур дар 15 километрии ҷануби Душанбе воқеъ буда. Тибқи созишномаи байниҳукуматии Тоҷикистону Русия, ин майдон барои баргузории тамринҳо дар ихтиёри пойгоҳи низомии 201 Русия вогузор шудааст. Гузоришро дар ин бора шумо метавонед дар барномаи хабарӣ тамошо кунед ва бубинед ки хонаводаи мотамзада дар ин бора чӣ мегӯяд. Туркманистон дигарбора роҳи мошинҳои борбар аз Тоҷикистонро баст. Шурӯъ аз дирӯз даҳо ронандагони мошинҳои борбар иҷозаи убур аз марзи Туркманистонро надоранд. Ронандаҳо мегӯянд дар ҳавои сард ва дар як шароити тоқатфарсо қарор доранд ва намедонанд кай барояшон иҷозаи идомаи сафарашонро медиҳанд. Хуб, Шералӣ Ганҷалзода, муовини вазири нақлиёти Тоҷикистон ба Радиои Озодӣ гуфт ки аз ин қазия огоҳ ҳастанд ва барои ҳалли он талош доранд. Видеоро аз маҳалли банд мондани мошинҳо ки аз сӯи корбарони Озодӣ видео фиристода шудааст дар барномаи хабарӣ пешниҳоди шумо хоҳем кард. Зимнан бори аввал нест ки Туркманистон бе ягон шаҳр гузаштани мошинҳои боркаши Тоҷикистонро аз қаламраваш манъ мекунад. Аз ҷумла мақомоти Туркманистон аз охири моҳи августи соли гузашта ба мошинҳои Тоҷикистон иҷоза надод аз қаламрави Эрон вориди кишварашон шавад ва чунин вазъият беш аз як моҳ давом карда буд. Ҳамчунин дар барномаи имрӯз дар бораи сарсонии як гурӯҳи муҳоҷирони тоҷик дар Москав суҳбат хоҳем кард ки дар пайи як куштор онҳоро кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ором намегузоранд. Дар ин бора бозам видеоҳои шумо корбарони азиз дар барномаи хабарӣ пешниҳод хоҳад шуд ва ҳамин гуна аксе дорем аз аниқтараш аксҳои зиёд дорем аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, аз ноҳияи Ишкошим ки сокинон шикоят доранд ки бинобар банд будани роҳҳо ва бинобар зиёд будани тармаҳо дар як моҳи охир онҳо наметавонанд ки маводи ғизоӣ бихаранд ва ҳамин гуна 2 тобот тақрибан як ҳафта аст ки аз ин вилоят наметавонад ба як минтақаи дигар интиқол ёбад ва худи сокинон бо ёрии дасташон бо бел ва каланд роҳи тармаро тоза мекунанд. Шумо дар ин маврид метавонед аксҳоро аз барномаи хабарӣ тамошо кунед ва ёдам наравад, бинандагони азиз, дирӯзу имрӯз теъдоди зиёди шумо вобаста ба шартномаи Тоҷикистону Қатар барои фиристодани нирӯи корӣ мепурсед. Мо ин суолҳои шуморо дар мадди назар дорем. Мунтазир бошед, фардо бо тафсил дар барномаи хабарӣ дар ин бора бароятон маълумоти комил медиҳем ва
فکر میکنم شما امکان خواهید داشت به تمام پرسش‌هایتان جواب بگیرید و من شما رو بعد از 30 ساعت گرد در برنامه خبری منتظر میشم. اگر تا اون زمان بازم عکس و نوار و یا خبری عاجل پیدا کردید لطفاً در اختیار ما بگذارید. تا ملاقات بعدی، خدا نگهدار.